салом алайкум бародаро, нафарое ки запчасти мошин дар коршон ҳастае. Аз қабили Opel Vectra S, Vectra B, Astra H, Astra G, Astra F ва Zafira B, Zafira A, Mercedes. ина бори мо насиб кардаги бошам мераса, метавонем шумо алоқа бурӯен. инҷа инстаграмам мемонем, метавонем дар инстаграм бинависен чӣ намуди запчаст дар кортонай, фарай, крилай, бамперай дар кортон бошад. инҷа алоқа бурӯен, мо ҳатман шуморо ҷавоб мегардонем. запчастҳои чиста оригинал барои шумо. боқӣ дар амони худо бошед. видеоро хай бо дигарон ам бирасонен, бо хубтар мешавад. ташаккури зиёд.